ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар накунед, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. яъне ки дидесен ки дар ин тароза дар кило мекашем ва баъдан дар кам аз боршон мекунем. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле? ҳамин як ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аст. Саломат бошед. Рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат, дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Обушорон гуфтаги бардоро. ана 3 дар хона, 14 сотиқ заминаи обусвет гуфтагие ки дорад. 4 тарафи хона маҳкам кардагия ва хона, яъне ки ремонтҳои хуб. нархи хонара 250 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкам гуфтем, марҳамат кунед. 3 дар хона, масоҳати заминаш 14 сотиқаи рақамҳо бароятон мост. номерҳои ватсаби соҳиби хона мондагия ва дар наздикии хонашон. дӯстони азиз, мактаб, магазин, балнитса ҳам дорад. марҳамат, касоне ки агар аз ноҳияи Фархор хонахор бошед, ба рақамҳои экранда занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар Федератсияи Россия, яъне ки гуфтагие ки дар Костромская област, райони Нерехта бардоро. д дар хона бо коридораш 3,5 сотиқ масоҳати заминшай ва кухни баня гуфтагие ки обусвет ҳам дорад, яъне ки газ ҳам бардора гуфтагие ки дорад. нархи хонара 700 000 рубл мегӯяд. марҳамат кунед, касоне ки агар аз Федератсияи Россия хонахор бошед, бо нархи 700 000 рубл иншоалло ки боз камтаракам савдо дорад. рақамҳои соҳиби, яъне ки хона дар номерҳои сетанда 870 18 36 қадим метавонед дар тамос баред ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, ҳатман лайкҳоро мезанед ва дар канал подписатсия мекунед. Севимин эълонро гӯш кунед ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки ҷамоати Гулистон, деҳаи Сангтуда Бордуро. Чор тарафи хона маҳкам кардагиак ва оби сиёҳ ҳам гуфтагие ки дорад. дӯстони азиз, нархи хонара 400 000 сомон мегӯяд, яъне ки 6 дар хона, 6 сотиқ заминаи боз муомилаи хуб ҳам дорад. خانه باردارا یعنی که پدور هم دارد گفتگی با خشتی پخته برداشتگی. نرخ خانه 400 مرحمت کنید. کسانی که اگر از ناحیه شاهمانسور خانه خر باشد، رقم های صاحب خانه و رقم های واتساپش مدگی طریق نامه های واتساپشان حتما مراجعه کنید و از نام سامانه ما نسیم تجاری سلام رسانید. دوستان عزیز، اگر شما چنین خانه ها داشته باشید، مرحمت در واتساپ ما رای کنید 911 13 43 44. иншоалло ки роя кунед, сурат додем ки видеоша ҳаракат мекунем, хонаи шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. ҳатман ятаи лайка бозем ва дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, 4 июли мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки қурғонтепа гуфтаги бордуро. 3 сотиқ замина масоҳати заминаш ва 4 дар хонаҳай. нархи хонаро гуфтаге ки бо маслиҳати бордуро. кухни, баня, ошхона ҳамаи чӣ дорад ва нархша бо маслиҳат гуфтаги. касоне ки агар яъне ки занг бизанад, нархҳо ки тоғри бигиранд, иншоалло ки ба ҳама чизу чораш қадӣ фурӯхта мешавад бордуро. касоне ки агар аз шаҳри бохтар, қурғонтепа хона хар бошад, дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш 74 39 қадӣ ва номерҳои дастиш 8900. марҳамат, хадроҳо метавонед занг бизанед ва аз номи сомонаи мо насиб салом расонед. ва дӯстони азиз, касоне ки агар яъне ки аз шаҳри бохтар квартира хар бошед, марҳамат, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтари қурғонтепа, кӯчаи ҷалолиддини руми бордуруфтаги. 4 дар хона, яъне ки 4 хонага дар 3-ум этажа, доми 4 этажаи хеле бордуро. нархи хонара 610 000 сомон мегӯяд. квадрати хонара гуфтагӣ нест ки чӣ қадарай, муомила ҳам дорад. ҳоҷатхона, баня, кухни ҳамаи чӣ бордуро дорад. марҳамат кунед дар яъне ки дар 3-ум этажаи худаш. рақамҳои ватсапи соҳибхона дар экранҳои маву шумо монагӣ. касоне ки агар квартира хар бошед, иншоалло ки гуфтагӣ боз камтаракам савдо дорад. чорхонага дар 3-ум этаж бо нархи 610 000 сомонӣ. марҳамат, хадроҳо метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, 6 июли мо, яъне ки замини фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати Буронов ва деҳаи ҷавонон гуфтаги бордуро. 6 сотиқ заминаи 2 хонара фундаменташ рехтагиай ва гирди атрофаш заборшон, яъне ки фундаменташ рехтагиай. гуфтагие ки документҳои яъне ки замин ҳамаш 100% дастурошнӣ фурӯхта мекунад. нарша 67 000 сомон мегӯяд ки боз камтаракам савдо дорад. рақамҳои ватсаби яъне ки замин монаги 885 55 41 24. марҳамат, хадроҳо метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки ҷиликул, деҳаи ваҳдат номи пешинаш миравой бордуро, яъне ки дар миравой қарор дорад хонаи фурӯшиамон. 3 дар хонаҳай, масоҳати заминаш 30 сотиқ замина. дӯстони азиз, яъне ки гирди атрофи хона маҳкам кардагиай. гуфтагие ки документҳош ҳамаш 100% ва кухниву ва яъне ки баня дарунӣ дорад бордуро. марҳамат кунед, нархи хонара 250 000 сомонӣ мегӯяд ки масоҳати заминаш 30 сотиқ замина. барои зиндагӣ кардана гуфтагие ки тайёрай. рақамҳои ватсапи соҳибхона 49 49 хати метавонед дар тамос бароед.
дӯстони азиз, 8 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки гуфтагиҳои тарафҳои гиперазиенда хона қарор дорад. хонаи заминӣ ҳастаи 5 дар хонаҳай ва 2 сотиқ замини бодро. нарша 450 000 сомон мега. оби сфед ҳам гуфтагие ки дорад. чортарафи хона маҳкам кардагиай. документҳои хонааш ҳамааш 100%. агар касоне ки мисол бихараш бо иншоалло ки камтар рақам бошад савдо дорад. рақамҳои соҳибхона номерҳои ватсапаш дар номерҳои охириш 8080. марҳамат кунед, яъне ки фақат дароша мечаспони бодро хелеш камтар дигар ремонтш мекунӣ ва баъдан медурои зиндагӣ мекунӣ. марҳамат, хайрҳо метавонед занг бизанед. ва дӯстон, ин охирин навори мо мешавад, яъне ки охирин хонаи фурӯшимон ҳастае қарор дорад дар шаҳри Сарбанд Левакан пеши мактаби 14 гуфтаги бодро. 3 дар хонаҳай 5 сотиқ замине. документҳош ҳамаш 100% ва дар наздикии хонашон гуфтагие ки яъне ки мактабу магазини медпункту бозорча ҳаста бодро, яъне ки гуфтаги ҳама чи ҳастае. 5 сотиқ замин. нархи хона 250 000 сомон, 260 000 сомон мега. дӯстон бахшиш. рақамҳо бароятон дар экранҳои шумо мондаги. марҳамат, тариқи номерҳои дастиён ҳатман муроҷиат кунед.